салом бинандагони азиз, нашри ҷанбасӣ барномаи иттилоотии навид аст. мустақиман манзури шумо. дар студия ҳабибаи комил ва сурдатарҷумон Авранг Қамаров. иҷлосияи якуми маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон давати 7-11 апрели соли 2025 соати 10 дар толори иҷлосияҳои маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мегардад. аъзои маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон 10 апрели соли 2025 аз соати 9 то соати 17 ва 11 апрели соли 2025 аз соати 7 то 9 дар шӯъбаи ташкилии дастгоҳи маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ба қайд гирифта мешаванд. Телефонҳо 221 98 35 223 19 48. имрӯз дар заминаи дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода ба як қатор шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон сафар кард. тафсилоти бештар дар ин хусус. 8 апрел дар доираи дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати шиносоӣ бо рафти корҳои ободониву созандагӣ, ифтитоҳи як қатор иншооти ҷашнӣ сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон сафар намуд. боздиди сарвазири кишвар нахуст аз сохтмони бинои меҳмонхона ки дар кӯчаи марказии ноҳияи Данғара ҷойгир аст оғоз гардид. тавре иттилоъ дода шуд, ҳоло дар ноҳияи Данғара ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ корҳои сохтмонӣ дар зиёда аз 100 иншооти таъйиноти гуногун идома дорад ки дар онҳо 4000 сокини маҳаллӣ кор мекунанд. тибқи маълумот дар маркази ноҳия бунёди 2 меҳмонхонаи замонавӣ ба нақша гирифта шудааст. то имрӯз 80% корҳои сохтмонӣ дар бинои меҳмонхонаи 5 ситурадор ки аз ҷониби дирексияи сохтмони иншоотҳои ҳукуматии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд мешавад ба анҷом расидааст. бино аз 3 қисм, 9 ошёна ва таҳхона иборат буда барои 624 нафар пешбинӣ шудааст. дар маркази ноҳияи Данғара ҳамзамон бо саҳми соҳибкорон сохтмони бинои дигари меҳмонхонаи замонавӣ идома дорад. тибқи лоиҳа бинои меҳмонхона аз 16 ошёна иборат буда барои қабули меҳмонон ва сайёҳон шароити муосири хизматрасонӣ фароҳам оварда мешавад. иншооти мазкур бо тарҳи замонавӣ аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди дарё 2015 сохта шуда аз 258 ҳуҷраи хоб ва дигар инфраструктури зарурӣ иборат аст. ҳоло дар маркази ноҳия ғайр аз бунёди меҳмонхона ҳамзамон сохтмони бинои муассисаҳои нави таълимӣ ва томактабӣ, бинои театри миллӣ ва марказҳои муосири саломатӣ низ идома дорад. бинои муассисаи таълимӣ ки сохтмонаш дар маркази ноҳия бо саҳми соҳибкорон вусъат дорад 3 ошёна буда барои 3000 хонанда дар 2 баст пешбинӣ гардидааст. дар сохтмони мактаб 60 коргар бо кор таъмин буда бинокорон талош доранд ки корҳои сохтмониро дар иншооти мазкур бо сифати баланд анҷом диҳанд. мувофиқи лоиҳа бино аз 3 ошёна иборат буда дар он синфхонаҳои барҳавои таълимӣ, толори варзишӣ ва ошхона ба нақша гирифта шудааст. ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Данғара 12 мактаб, 11 муассисаи томактабӣ ва 5 маркази саломатӣ бунёд мешавад ки ҳамаи ин бе ҷалби маблағҳои бюҷети давлатӣ аз ҳисоби соҳибкорони ватанӣ бунёд мегардад. дар деҳоти Корез, Пуршинг ва дигар деҳаҳои дурдасти ноҳия бо мақсади беҳтарсозии сифати таълиму тарбия ва таъмини шароити хуби тиббӣ ба аҳолӣ сохтмони бинои 3 маркази саломатӣ ва 5 муассисаи томактабӣ барои 1500 кӯдак вусъат дорад. сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода таъкид намуданд ки бояд корҳои ободонӣ дар иншооти ҷашнӣ бо сифат анҷом дода шуда дар муҳлати муқаррар гардида мавриди истифода қарор бигиранд. дар деҳоти Корез сохтмони бинои муассисаи томактабӣ барои 340 кӯдак ва маркази саломатии 3 ошёна бо таваллудхона ва дигар ҳуҷраҳои корӣ идома дорад ки ин шабрӯз дар он бо ҷалби сокинони маҳаллӣ корҳо бо сифати баланд ҷараён дорад. сарвазири мамлакат саҳми соҳибкорони ватандӯстро дар корҳои созандагӣ ва обод кардани гӯшаву канори сарзамин махсус зикр карда таъкид намуданд ки дар оянда низ ташаббуси ватандӯстона дар доираи омодагӣ ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бояд ҳаматарафа дастгирӣ ва вусъат дода шавад.
дар ин рӯз дар ноҳияи муъминобод бо иштироки сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода 4 иншооти таъиноти гуногун мавриди истифода қарор дода шуд. бояд ёдовар шуд ки дар партави сиёсати маорифпарваронаи роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби гурӯҳи татбиқи лоиҳаи таҷдид ва идомаи сохтмони мактабҳои миёна дар деҳаҳои Кулдоманд ва Навбаҳори ноҳияи муъминобод 2 бинои иловагии таълимӣ барои 960 хонанда дар 2 баст ифтитоҳ гардид, ки дорои 20 синфхонаи таълимӣ, кабинетҳои фанӣ ва синфхонаҳои компютерӣ мебошад. ҳазорон сипос ба он мегӯям, ки дар ин деҳаи дурдасти ноҳияи муъминобод ки ба мо таҷҳизотҳои технология иттилоотӣ камбудӣ дошт ва ба бинои муассиса ҳамчун як бинои иловагӣ бо тамоми лавозимотҳои технологияи иттилоотӣ дар ҳама синфхонаҳо ки бо дастгоҳҳои электронӣ бо компютерҳо муҷаҳҳаз ҳастанд сохта ба истифода дошта шуд. ман миннатдории худро ба асосгузори сулҳ ва ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, ки ба мо чунин муассисаи наву замонавӣ сохтанд ва ваъда медиҳам, ки дар оянда барои кишвар шахси арзандае бошам. минбаъд хонандагони деҳаҳои Навбаҳору Кулдоманд таълиму тарбияро дар чунин биноҳои наву замонавӣ идома медиҳанд. бинои иловагии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 7 ва бинои иловагии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 37 дуошона буда кабинетҳои фании он бо таҷҳизотҳои ҳозиразамон таъмин аст. сохта ба истифода дода шудани чунин биноҳои зебову замонавӣ моомӯзгоронро водор месозад то дар тарбияи насли наврас камари ҳиммат бандем. ҷавобан ба ин ҳама ғамхориҳои пешвои муаззами миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хонандагонро дар замири хештаншиносӣ ва тандурустӣ ва дар рӯҳияи ободкориву созандагӣ равона созем. сараввал миннатдории худ ва кулли хонандагону омӯзгоронро барои сохтани чунин як муассисаи зебо ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам. ваъда медиҳам, ки муассисаро ба баҳои хубу аъло хатм намуда дар оянда дар ҷумҳурии шахсӣ арзанда шавам. мо ифтихор мекунем, ки имрӯзҳо дар тамоми дурдастарин деҳоти ҷумҳурии Тоҷикистон муассисаҳои замонавӣ сохта ба истифода дода шудаанд. аз он ҷумла ман ҳамин муассисае ки ҳозир дар он ҷо истодаем як деҳоти кӯҳистоне аст, ки деҳоти Навбаҳор ва солҳои сол мо интизори сохтмони чунин муассисаи замонавӣ будем. ҷавобан ба ин ғамхориҳои муҳтарам ҷаноби олӣ мехоҳем, ки дар оянда пайравони ворисони пешвои миллат бошем ва ин давлати ин ватанро боз ободтару зеботар гардонем. аз ин пас кормандони ҷамоати деҳоти Тутиён фаъолияташонро дар шароити муосир идома медиҳанд, зеро бо шарофати истиқлолият ва дастгириҳои ҳукумати кишвар кормандони ҷамоат соҳиби бинои нав гардиданд. бинои навсохти ҷамоат дуошона буда дорои маҷлисгоҳ ва ҳуҷраҳои корӣ мебошад. бинои ҷамоат аз ҳисоби сохтмони асосии вилояти Хатлон дар минтақаи Кулоб бо сифати баланд сохта шудааст. мавриди зикр аст, ки ба хотири сазовор истиқбол намудани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Муъминобод ҳоло корҳои сохтмонӣ дар 48 иншоот идома дорад. дар маркази ноҳияи Муъминобод иншооти дигари ҷашнӣ бинои муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали ноҳияи Муъминобод мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. бинои мазкур бо дастгирии ҳукумати кишвар аз ҷониби агентии хоҷагии ҷангали назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон сохта шуда барои кормандон шароити хуби корӣ фароҳам оварда шуд. бино дуошона буда дорои маҷлисгоҳ, ҳуҷраҳои корӣ барои мутахассисони муассиса ва дигар инфраструктури ёрирасон мебошад. дар робита ба ин сарвазири мамлакат таъкид намуданд, ки бунёди иншооти замонавӣ ва таъмини шароити хуби корӣ дар онҳо яке аз ҳадафҳои меҳварӣ маҳсуб ёфта. дар ин самт аз ҷониби ҳукумати кишвар бахусус пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тадбирҳои зарури марҳила ба марҳила амалӣ карда мешаванд. сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода ҳамзамон дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ аз рафти корҳои сохтмонии корхонаи қабул ва коркарди пахта дар деҳаи Тоҷикистон, корхонаи истеҳсоли асфалту бетон дар деҳаи сайроби деҳоти Панҷоб ва рафти кишти пахта дар хоҷагии деҳқонии Бедилҷон 2015 шинос шуд. корхонаи қабул ва коркарди пахта дар деҳаи Тоҷикистон бо ташаббуси соҳибкор Раҷабзода Шодӣ дар майдони 105 гектар ба маблағи 4 миллиону 300 ҳазор сомонӣ сохта шуда истодааст.
корхонаи мазкур дар доираи нақша чорабиниҳо бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатӣ ва эълон гардидани солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат бунёд мегардад. иқтидори корхона дар як сол қабул ва коркарди 8000 тонна пахтаро ташкил медиҳад. бо иқдому ташаббусҳои президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳаи саноат дар ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ рушд намуда бо бунёду мавриди истифода қарор додани иншооти нав ҳаҷми истеҳсол афзоиш ва сокинон бо ҷои кор таъмин мегарданд. мо дар партави сиёсатҳои пешгирифтаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тасмим гирифтаем соҳибкорони ватанӣ ки дар ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ коргоҳ корхонаи асфалтбарорӣ ва бетонбарорӣ ва инчунин сангу шағалро сохта ба истифода бидиҳем. иқтидори истеҳсолии корхонаи мо асфалтзаводи мо дар як соат 70 тонн иқтидори истеҳсолот дорад ва бетонзаводи мо 20 куб дар як соат иқтидор дорад ва сангу шағал бошад 150 тонн иқтидори истеҳсолӣ дорад. аз рӯи маълумот корхонаи истеҳсоли асфалту бетон дар деҳаи Сайроб аз ҷониби соҳибкор Ҷобиров Абдулазиз дар майдони 817 гектар ба маблағи 2 миллиону 519 ҳазор сомонӣ бунёд мегардад. иқтидори корхона дар як соат истеҳсоли 70 тонна асфалт ва 20 метри мукааб бетонро ташкил медиҳад. хоҷагири деҳқонии Бедилҷон 2015 дар ҳудуди заминҳои ҷамоати деҳоти Панҷоб воқеъ буда майдони умумии заминҳояш 10 гектарро ташкил медиҳад. хоҷагии мазкур соли ҷорӣ дар майдони 1 гектар полезӣ, 1 гектар картошка, 2 гектар пиёзи барвақтӣ ва 6 гектар пахта кишт кардааст. дар ноҳияи ҳамадонӣ тибқи дурнамои таҳсилгардаи мақоми ҷаноби ҳукумати давлатии вилояти Хатлон 13226 гектар замини корами обӣ мавҷуд аст ки аз ин 6000 гектараш кишти пахта, 975 гектараш сабзавот, 272 гектараш картошка, 380 гектараш пиёз ва дигар ҷойҳо кушта мешаванд. сарвазири мамлакат ба кишти пахта дар ин хоҷагӣ оғоз бахшида ҳамзамон аз нашъунамои пиёзи барвақтӣ дидан намуд. аҳли заҳмати ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ дар парвариш ва гирифтани ҳосили гуногуни зироат таҷрибаи бой дошта дар рӯзҳои мусоиди фасли баҳор талош менамоянд ки майдони кишти баҳориро зиёд дар фаровонии бозори дохилӣ бо маҳсулоти кишоварзӣ ва таъмини амнияти озуқаворӣ саҳми назаррас гузоранд. дар мамлакат корҳои саҳроӣ авҷи тоза пайдо мекунанд. дар ноҳияи Восе деҳқонон ба кишти зери плёнкаи пунбадона оғоз намуданд. таври ҳамкорони минтақавии мо мегӯянд ин таҷрибаи нахустин дар ноҳия аст ва кишти зери плёнкаи пунбадона дар ин ҷо аз хоҷагии деҳқони Эраҷ шурӯъ гардид. кишоварзони ноҳияи Восе ба кишти зери плёнкаи пунбадона оғоз намуданд. дар миқёси ноҳия нахустин шуда ин таҷрибаро деҳқонони хоҷагии деҳқонӣ ба номи Эраҷ дар деҳоти ба номи Абдиавазов дар ин заминҳо шурӯъ карданд. кишти зери плёнкаи пунбадона барои кишоварзони восегӣ ин навгонӣ аст. барои омӯзиши чунин таҷриба ва паҳн намудани он байни дигар деҳқонон раёсати кишоварзии ноҳия аз чунин фурсати қулай оқилона истифода кард. бо ибтикори кормандони он тибқи нақшаи пешакӣ ва иштироки раиси ноҳияи Восе дар ин хоҷагӣ семинари омӯзишӣ дар мавзӯи истифодаи кишти зери плёнкаи пунбадона доир намуданд. дар он сардорони хоҷагиҳои деҳқонӣ иштирок варзиданд. дар ин ҳамоиш мутахассисони ин соҳа бартарии кишти зери плёнкаи пунбадонаро назар ба усули муқаррарии кишти пунбадона ба деҳқонон бо тарзи истифодаи техникаи соҳавӣ сода ва фаҳмо карда фаҳмониданд. бори якум аст ки дар ноҳияи Восе кишти зери плёнкагӣ пахта гузаронида мешавад. албатта ин таҷриба бори аввал аст. албатта мо кӯшиш мекунем ки таҷрибаро истифода бурда ва ба дигар хоҷагиҳои деҳқонӣ расонида албатта ҳосилнокӣ ва зичии ниҳоле ки дар кишти зери плёнкагӣ албатта сарф мешавад нисбат ба кишти муқаррарӣ зиёдтар аст. албатта ҳосилнокиш буланд аст, фоида ба деҳқон аст ва муҳлати нашунамош ва пухта расидани пахтаам дар пештар мерасад. албатта хароҷоти кишти зери плёнкагӣ нисбати хароҷоти кишти муқаррарӣ зиёдтар аст, лекин фоиданокиш нисбат ба он ҳосилнокиш албатта аз 1 то 40 то 60 сентинер ҳосил мо ба даст меорем. мақсад ҳам зичии ниҳол мо зиёд аст дар 1 гектар ва ҳам
муҳлати нашунамуш кӯтоҳтар мешавад барои гармӣ ки дар плёнка албатта дар зери хок гармиро нигоҳ медорад. Нашунамои пахта тезтар мешавад ва аз касалӣ ҳашаротҳо ва дигар зараррасонҳои кишоварзӣ эмин мемонад. дар ин ҳамоиш мутахассисон қайд намуданд ки кишти зери плёнка таҷрибаи пешқадам аст ва бо истифодаи он соли гузашта дар ноҳияи Данғара кишоварзон ҳосили баланди пахта ҷамъоварӣ намуданд ва табқи иттилои раёсати кишоварзии ноҳияи восеъ имсол ғайр аз хоҷагии деҳқонӣ ба номи Эраҷ истифодаи кишти зери плёнкаи пунбадона дар дигар хоҷагиҳо ҳам ба роҳ монда мешаванд. тибқи нақша бояд мо дар майдони 2000 гектар кишти зери плёнкагӣ пахта гузаронем. албатта мо кӯшиш карда истодем ки кишти зери плёнкагӣ пахтаро ба ҳар як ҷамоатҳои деҳот ва хоҷагии деҳқонӣ ки албатта фаъол ҳастанд барои онҳо имрӯз дар ин хоҷагии деҳқонии Эраҷ як семинари ноҳиявӣ баргузор кардем ки моҳият ва фоидаоварии кишти зери плёнкагиро ба ҳар як хоҷагии деҳқонӣ ва деҳқононе ки ҳастанд фаҳмонда дода шуд. дар семинари омӯзишӣ таъкид гардид ки барои кишти зери плёнкаи пунбадона ҳамаи шароиту имкониятҳо дар ноҳия муҳайё мебошад. ба иштирокчиёни семинар маслиҳатҳои мутахассисон оиди истифодаи чунин таҷрибаи пешқадам писанд омад. дар самти омода намудани замин барои кишти зери плёнкаи пунбадона деҳқонон аз мутахассисон ва саволҳояшон ҷавоб гирифтанд. тағйирёбии иқлим хоҷагидорону деҳқононро водор ба он намуд ки дониши худро такмил дода бо истифода аз таҷрибаи бисёрсолаи худ роҳу усули беҳтари парвариши зироати кишоварзиро интихоб кунанд. ҳамин аст ки таи соли охир деҳқонон дар баробари маҳсулоти полезӣ, ғалладонагию дигар растаниҳоро бо истифода аз усулҳои нав парвариш намуда истоданд. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо аз ноҳияи Дӯстӣ. нашунамои картошка чуноне ки мебинем дар ноҳияи Дӯстӣ хеле хуб ба назар мерасад. зеро деҳқонону барзгарон аллакай бо усули нав яъне зери плёнка парвариши онро ба роҳ мондаанд. дақиқан дар соли ҷорӣ 52 гектари картошкаи киштшудаи ҳудуди ноҳия бо ҳамин усул ба роҳ монда шудааст. аз ин рӯ хоҷагидорон ҳосили баланду фоидаи бештарро аз дастранҷи хеш интизоранд. дар ҳудуди ноҳия мувофиқи дурнамо 282 гектар кишти картошкаи барвақтӣ ё кирамои баҳорӣ вобаста карда шуда буд ки аз ин чихеле ки шумо дида истодед дар ҷамоати деҳоти Нури Бахш мо ин киштро кишти зери плёнка гузарондем. аллакай заҳматкашони ноҳияи Дӯстӣ ва заҳматкашони ҷамоати деҳоти Нури Бахш тасмим гирифтанд ки дар кишти зироатҳои хоҷагии қишлоқ ҳам навовариро пеша кунанд. ҳолати сабзиш ва афзоиши ин намуди маҳсулотро мо қариб 10-15 рӯз пештар мебурем. аллакай шумо дида истодед ки сабзиш ё нағз аст. мо метавонем ки дар моҳи апрел аз ҳосили ин баҳравар гардида ба бозорҳои ҳудуди вилоят ва ҷумҳурӣ мо ин маҳсулотҳоро пешниҳод намоем. бино ба нақли кишоварзон солҳои қаблӣ агар дар кишти картошка онҳо аз як қабат клёнка истифода мебурданд, ҳоло бошад онро ду қабата мегузоранд. бо ин васила талош мекунанд ҳам нашунамои картошкаро беҳтар гардонанд ва ҳам ҳарчи сари вақт ҳосили онро ҷамъоварӣ намудаю пешкаши сокинон кунанд. ира мо як 4-5 сол шид парвариш мекунем. броколиро ҳар сол 10 сотик 20 сотик мекардем. ин сол як хел хоҷага 2 гектар 50 сотик броколи кишкадага. талабот бехат бисёра. баъди 10 апрел караму лаблабу и гулкарам броколи ҷамъоварӣ сар мекунем. 10 апрел ҳар сол бохтар душанбе бозорҳои дурунат таъмин мекунем. содирот Россия содирот мекунем. лаблаби сур карам. бояд гуфт ки истифодаи клёнка ё ташкили гармхонаҳо барои деҳқонони минтақа шароит фароҳам меоварад то дар баробари аз сардиҳои фасли зимистону боришҳои пайдарҳами баҳорӣ эмин нигоҳ доштани зироати кишнамудаи хеш ҳамчунин замини дар ихтиёрдоштаи худро тамоми фасли сол истифода намоянд. чуноне ки ҳоло ин қитъаҳо пур аз маҳсулоти кишоварзист. маҳз бо истифода аз донишу таҷриба деҳқонони ин минтақа тамоми сол яке аз аввалинҳо шуда дастранҷи худ махсусан караму гулкарам, броколи ва лаблабӯи ҳандалакро истеҳсол кардаю ба бозорҳои кишвар мебароранд. дар шаҳри Душанбе бо ибтикори Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон форуми тиҷоратии соҳибкорони муваффақ баргузор шуд. Баррасии рушди соҳибкорию сармоягузорӣ ва табодили таҷриба миёни намояндагони ин бахш аз мавзӯъҳои матраҳ дар кори ин ҳамоиши тиҷоратӣ буд.
ҳадаф аз баргузории форуми тиҷоратии соҳибкорони муваффақ эҷоди як платформа барои табодули таҷриба, ғояҳо ва стратегияҳо бо соҳибкорони муваффақи бахшу соҳаҳои гуногун арзёбӣ шуд. Ба таъкиди масъулони Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, баргузории форум барои омӯзиш ва илҳом бахшидан ҷиҳати равнақи соҳибкорӣ дар миёни ҷавонон мусоидати фаъол хоҳад кард. Аснои баргузории ҳамоиши тиҷоратӣ ки бо ширкати намояндагони бахши хусусӣ ва масъулони Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон сурат гирифт, тазаккур дода шуд ки форуми мазкур ҷиҳати муаррифии имкониятҳои мавҷуда ва нақшаҳои оянда барои соҳибкорон ва баландбардоштани малакаи соҳибкорони ҷавон оид ба навгониҳо ва ҷиҳати дастрасӣ ба сарчашмаҳои иттилоотии соҳибкорӣ мебошад. таҳлилгарони соҳа ва соҳибкорони муваффақи кишвар зимни баргузории чорабинӣ саҳму нақши онро дар рушди бахши хусусиву равнақи соҳибкорӣ муассир хонданд. дар асоси амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати вусъат додани корҳои ободонӣ, бунёдкорию созандагӣ, ҳисси зебоипарастӣ, хештаншиносӣ, баланд бардоштани завқи зебоипарастӣ, фарҳанги шаҳрдорӣ ҳамасола дар мамлакат фестивали ҷумҳуриявии гулҳо таҳти унвони сайри гули лола баргузор мегардад. имсол ҳам масъулони шаҳру ноҳияҳо бобати гузарондани ин тадбири зебоӣ тадбирандешӣ доранд. ҳамасола дар ватани азизамон фестивали ҷумҳуриявии сайри гули лола баргузор мегардад ки шаҳру навоҳии ҷумҳурӣ бо пешниҳоди композитсияи беҳтарин сазовори ҷойҳои намоён мегарданд. имсол низ ноҳияҳои шаҳри Душанбе барои иштирок дар ин фестивал омодагии хуб дидаанд. дар кӯчаву хиёбонҳо ва боғу гулгаштҳои пойтахт имрӯз мо гулҳои рангу зебои лоларо мебинем ки чӣ гуна зебоии баҳорро таҷассум мекунанд. имсол рависати истифодабарии роҳҳои ноҳияи Шоҳмансур дар ҳудуди ноҳия наздики 400 000 дона пиёзаки гули лола шинониданд ки ба ҳусни шаҳр зебоии дигар зам мекунад. ба хотири фестивалозмони сайри гули лола гулҳои лоларо шинондем. дар кӯчаи Аҳмади Дониш ҳозир мо ҳузур дорем. зиёда аз 175 000 гул шинондем. ба заҳматҳои бисёр ин гулҳоро ба даст овардем. тули 3 моҳ аст ки мо дар ин гули лола меҳнат мекунем. ба кӯчаҳои шаҳри Душанбе мебароем, бо гулҳои дасти худамонро мебинем. ҳамаи заҳматҳоро фаромӯш мекунем. бо хурсанд мешавем ки кӯчаи мо қадар зебо шудааст. кӯчаи Аҳмади Дониш бо гулҳои рангуранги лола хеле зебо оро дода шудааст ки ҳамарӯза садҳо нафар сокинон ва меҳмонони пойтахт аз ин гулгашти зебо дидан мекунанду ҳаловат мебаранд. кормандони раёсати истифодабарии роҳҳои ноҳияи Шоҳмансур ҳамасола кӯшиш мекунанд ки бо омодагии ҷиддӣ дар ҳама даврҳои фестивали сайри гули лола фаъолона ширкат варзанду сазовори ҷойҳои намоён гарданд. дар баробари аз ин кӯчаи Аҳмади Дониш мо дар кӯчаи Садруддин Айнӣ, хиёбони Рӯдакӣ гулҳои пиёзаки зиёд шинондем ки ҳозир нашну намон дора. ҳамаи гулҳомон аз зиёда аз 385 000 мебошанд. ҳозир ҳамин гулҳомон ҳамин хеле нашну намон хуб доранд. ҳадаф аз баргузории ин озмун пеш аз ҳама баландбардоштани сатҳи донишу маърифат, фарҳангу ҷаҳонбинӣ, бедор намудани завқи зебоипарастӣ дар зеҳни ҳар як сокини мамлакат, ободу зебо намудани ҳар хона, кӯча, маҳалла, деҳат, деҳот, шаҳрак, ноҳия, шаҳр, вилоят ва ҷумҳурӣ мебошад. дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ дар ҳамаи муассисаҳои таълимӣ дарсҳои кушод ва чорабиниҳои гуногуни таълимӣ маърифати доир ба забони русӣ доир мегарданд. дар ин чорабиниҳо шумораи зиёди омӯзгорони фанни забони русӣ ва хонандагон ширкат варзида савияи дониши худро доир ба ин забон нишон медиҳанд. идрис ва моҳрухзор хонандагони гимназияи давлатии ноҳияи Ҳамадонӣ мебошанд ва дар фестивали забони русӣ хеле фаъоланд. Если ты хочешь судьбу переспорить, если ты ищешь отрадить цветник, если нуждается в твердой опоре, выучи русский язык. Великий могучий русский язык, туркмени его учат, узбеки, таджик. По-русски народу от края до края, мир и свободу сейчас повторяют. шӯъбаи маорифи ноҳияи ба номи Мир Саид Али Ҳамадонӣ моҳи феврал дар ҳамаи муассисаҳои таълимӣ дарсҳои кушод ва чорабиниҳои гуногуни таълимӣ маърифатӣ оид ба забони русӣ гузаронидааст.
дар ин чорабиниҳо шумораи зиёди омӯзгорони фанни забони русӣ ва хонандагон ширкат варзиданд. Ба фестивали забони русӣ бошад беҳтарин иштирокчиёни ин чорабиниҳо даъват гардиданд. Очень благодарна правительству нашей страны, основателю мира и национального согласия, лидеру нации, президенту Республики Таджикистан, уважаемому Эмомали Рахмон и Министерству образования и науки Таджикистан за то, что во всех вузах, средних общеобразовательных и дошкольных учреждениях приняли решение провести фестиваль по русскому языку для развития русского языка как языка межнационального общения. фестивалро мустақиман худи хонандагон бо кӯмаки омӯзгоронашон гузарониданд. иштирокчиён аз эҷодиёти шоирони рус шеърҳо қироат намуда қиссаву ривоятҳо нақл карданд. инчунин доир ба ҳаёту фаъолият ва эҷодиёти сардафтари адабиёти классикии рус Александр Сергеевич Пушкин маълумот доданд. мушоҳидаҳо нишон доданд ки наврасону ҷавонон ба омӯзиши забони русӣ шавқи беандоза доранд ва ин забонро хеле зуд аз худ менамоянд. аз ҷониби дигар дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нисбати забономӯзӣ ба ин раванд мусоидат кардааст. бо мақсади баланд бардоштани сатҳу сифати забондонӣ, забономӯзӣ, хонандагон, омӯзгорон ва кормандони соҳаи маориф бо ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар тамоми шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон моҳи феврал моҳи омӯзиши забони русӣ ва моҳи апрел моҳи омӯзиши забони англисӣ эълон гардидааст. имрӯз бошад дар ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ бо иштироки хонандагон, омӯзгорон ва кормандони соҳаи маориф фестивали забони русӣ бахшида ба иди ҷашни Наврӯз гузаронида шуда истодааст. ҳамин гуна чорабинӣ дар муассисаҳои томактабӣ низ сурат гирифт. тарбиятгирандагони муассисаҳои томактабии ноҳия дар муассисаи томактабии рақами 2 фестивали забони русиро доир намуданд. кӯдакон бо забони ширини кӯдакона ва шеваи ба худхос шеърҳоро бо забони русӣ қироат намуда рақсҳои ҷолиб пешниҳод карданд. гуфта шуд ки дар ҳамаи муассисаҳои томактабии ноҳия омӯзиши забонҳои русӣ ва англисӣ ба роҳ монда шудааст ва кӯдакон ҳарфу калима ва ибораҳои забони русию англисиро зуд аз худ менамоянд. ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз ноҳияи Ҳамадонӣ барои барномаи Навид. дар муассисаи давлатии таълимии мактаби президентӣ барои хонандагони болаи овқат дар шаҳри Ҳисор даври ҷумҳуриявии олимпиадаҳои фаннӣ барои синфҳои 9 ва 10 муассисаҳои таълимии ҷумҳурӣ оғоз гардид. Тадбири мазкур бо ибтикори муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии дарёфт ва рушди истеъдодҳо сурат гирифта, дар он муҳассилини синфҳои болоӣ бо шавқу завқи беандоза иштирок варзиданд. ҳамкорамон Бахтиёр Қодирзода дар ҳамин хусус шарҳи бештар дорад. ҳамасола барои дарёфти чеҳраҳои нав ва инкишоф додани истеъдоди ҷавонону наврасон дар мамлакат озмуну чорабиниҳои гуногун гузаронида мешаванд ки олимпиадаҳои фаннӣ барои хонандагони муассисаҳои таълимӣ аз ҷумлаи онҳост. даври ҷумҳуриявии олимпиадаҳои фаннӣ барои хонандагони синфҳои 9 ва 10 муассисаҳои таҳсилоти умумии мамлакат дар муассисаи давлатии таълимии мактаби президентӣ барои хонандагони болаёқат дар шаҳри Ҳисор оғоз гардид. дар маросими ифтитоҳӣ намояндагони вазорати маориф ва илм, маркази ҷумҳуриявии дарёфт ва рушди истеъдодҳо, омӯзгорон ва волидайни хонандагон иштирок ва суханронӣ намуданд. баромадкунандагон иброз доштанд ки дар олимпиадаи мазкур хонандагон аз тамоми шаҳру ноҳияҳои кишвар ҷамъ омада байни ҳам рақобати дӯстона анҷом медиҳанд. натиҷаи ин сабқат нишон хоҳад дод ки хонандагон то чӣ андоза омода шуда барномаҳои таълимиро аз худ намуданд. олимпиада яке аз асоситарин роҳҳои дарёфт кардани кӯдакони болаёқату донишманд дар соҳаи илму маориф мебошад. чуноне ки мо медонем, олимпиадаи имрӯз яъне даври чоруми олимпиадаҳои фаннӣ олимпиадаи ҷумҳуриявӣ баргузор гардида истодааст. олимпиада дар сатҳи шаффоф баргузор гардида ва аз 3 рӯз иборат мебошад. рӯзи якум барои фанҳои гуманитарӣ ҷамъиятӣ ва рӯзи дуюм барои фанҳои дақиқ табиӣ ва риёзӣ баргузор мегардад. шаффофияти олимпиадаи мазкурро маркази ҷумҳуриявии дарёфт ва рушди истеъдодҳо кафолат медиҳад. ду рӯзи баргузор кардани олимпиада ва рӯзи сеюм ин рӯзи апеллатсия ё ин ки яъне санҷидани маводи хонандагон мебошад ки тариқи аризаи апеллатсионӣ метавонанд яъне ба корҳои худ шинос шаванд ва аз холои ба дастовардаи худашон огоҳ шаванд.
ҷараёни баргузории олимпиадаҳои фанӣ аз ҷониби кормандони маркази ҷумҳуриявӣ дарёфт ва рушди истеъдодҳо пурра зери назорат гирифта шуда ҷиҳати шаффофу озод гузаронидани он тамоми шароитҳои лозима фароҳам оварда шудааст. соли чорум аст ки иштирокчии даври ҷумҳуриявии олимпиадаи фанӣ аз фани забон ва адабиёти тоҷик мебошам. мо наврасони давраи соҳибистиқлолии ватан хушбахт аз онем ки бо ташаббуси хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар кишвари соҳибистиқлоламон барои хонандагон шароитҳо фароҳам оварда шуданд, то дар озмуну олимпиадаҳои гуногун иштирок намуда сатҳу савияи дониши хешро сайқал диҳанд. имрӯзҳо таваҷҷӯҳи наврасон ба таҳсилот рушди рӯзафзун дорад, зеро нисбати солҳои қаблӣ шумораи иштирокчиён аз фанҳои гуногун бештар гардида истодаанд. дар натиҷаи баргузории чунин олимпиадаҳо хонандагони болаёқату соҳибистеъдоде дарёфт мегарданд ки барои дар оянда мутахассисони варзидаи соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоии кишвар гардиданашон заминаи мусоид фароҳам меорад. олимпиадаҳои фанӣ дар ду самт фанҳои ҷамъиятӣ, гуманитарӣ ва фанҳои табиӣ риёзӣ гузаронида мешавад ва иштирокчиён дониш, малака ва истеъдодҳои худро тавассути иҷрои супоришҳои тестӣ, зеҳнӣ ва эҷодӣ муаррифӣ менамоянд ки ин ҳамчун ҷанбаи асосӣ дар баланд бардоштани сатҳу сифати таълим дониста мешавад. дар шаҳри Исфара фестивали ҷумҳуриявии ҳафтаи китоби кӯдакону наврасони Тоҷикистон баргузор гардид. дастраси кӯдакону наврасон гардонидани мероси тарихию фарҳангии халқи тоҷик тавассути ташкили маърузаҳо дар ҳамкорӣ бо падару модарон боз ҳам беҳтар намудани сатҳи таълиму тарбияи фарзандон, баланд бардоштани ҳисси масъулиятшиносии волидайн нисбат ба масъалаҳои хониши кӯдакону наврасон, кашфи истеъдодҳои ҷавон ва ташкили ярмаркаи китобҳои бачагона аз муҳимтарин вазифаҳои фестивал арзёбӣ шуд. дар доираи фестивали ҷумҳуриявии ҳафтаи китоби кӯдакону наврасони Тоҷикистон дар шаҳри Исфара бо ширкати намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр, олимону адибон ва муҳассилини муассисаҳои таълимӣ чорабинии зебои фарҳангӣ баргузор гардид. сароғоз ширкатдорон аз намоиши китобҳо ки ба ҳаёти кӯдакону наврасон бахшида шуда буд дидан карданд. маврид ба зикр аст ки мақсади асосии баргузории фестивал ҷалби насли наврас ба мутолиаи китоб, ташаккул ва такомули беҳтарин малакаҳои хониш, боз ҳам баланд бардоштани сатҳи фарҳанги иттилооти кӯдакону наврасон ва ба ин васила дар замири онҳо тарбия намудани ҳисси ифтихори миллӣ, ватандӯстӣ, гиромидошти арзишҳои милливу умумибашарӣ мебошад. мудири китобхона зимни ифтитоҳи чорабинӣ аз ҷумла изҳор дошт ки пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мудом ҷиҳати беҳтар гардидани сатҳи дониши ҷавонон таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамоянд ва шароити муосири заруриро ҷиҳати донишандозии ин қишри ояндасоз ҳамеша фароҳам меоранд. маҳз дастуру супоришоти роҳбари давлат дар ин масъала раҳнамо ва ҳидоятгари умдаи кормандони китобхонаи марказии шаҳр мебошанд. боиси хурсандист ки дар қатори дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Исфара низ аз рӯзи аввал то санаи 9 апрел дар ҳам китобхонаи марказӣ ва ҳам шӯъбаи бачагонаи он ва дар 22 китобхонаҳои шаҳру деҳот бештар аз 80 чорабиниҳои гуногун дар назар дошта шудааст ки дар он маҳфилҳои адабӣ, конференсияи хонандагон, намоишҳои китобӣ, хулосаҳои библиографӣ, вохӯрӣ бо адибон ва хонандагони фаъол гузаронида мешавад. ҳамчунин дар доираи ин фестивали ҷумҳуриявии ҳафтаи китоби кӯдакон ва наврасон дар китобхонаи марказӣ ва шӯъбаи бачагонаи он озмуни китобхони беҳтарин, қироат хони беҳтарин, хонандаи беҳтарин, рассоми беҳтарин ва чанд озмунҳои дигар бевосита ки ба китоб чун ганҷи бебаҳо тааллуқ дорад гузаронида мешавад. боиси қаноатмандии хоса аст ки солҳои охир бо баробари теъдоди китобҳои бачагонаву ба табу завқи кӯдакону наврасон нигаронида шуда, шумораи кӯдакону наврасони китобхон ҳам пайваста меафзояд. минбаъд аз ҷониби хонандагон шеъру суруд, гуфторҳо доир ба китобу гиромидошти он ва ватану ватандӯстӣ қироат карда шуд.
ҷашни наврӯз яке аз рамзҳои ҳуввияти миллӣ ва маънавии тоҷикон арзёбӣ гардида дар даврони соҳибистиқлолӣ бо ҷилои нав эҳё ва аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳамчун ҷашни байналмилалӣ пазируфта шуд. дар доираи тантанаҳои идона бахшида ба иди байналмилалии наврӯз дар шаҳру ноҳияҳо тадбирҳои бошукӯҳи фарҳангӣ ҷараён доранд. гузоришҳои ҳамкорони мо идомабахши ҳамин мавзӯъст. ҳайати омӯзгорону донишҷӯёни муассисаи таълимии коллеҷи ғайридавлатии тиббии ноҳияи муъминобод аз наврӯзи байналмилалӣ таҷлил карданд. дар майдони наврӯзгоҳ кадбонуҳои хушзавқ хӯрокҳои наврӯзӣ аз қабили оши буридаю далда ва дигар хӯрокҳоро аз алафҳои баҳорӣ омода намуданд. донишҷӯёну омӯзгорони факултаҳо бошанд либосҳои миллии чакану атласу адрас ба бар карда дар саҳни наврӯзгоҳ ҳамдигарро табрик мегуфтанд. бо шукргузорӣ аз тинҷиву оромӣ ва истиқлолияти сартосарии кишвар хони идона ороста хӯрокҳои хоси ин ҷашни ниёгон ва хӯришҳоро рӯи он гузоштанд. инчунин рамзи наврӯзи байналмилалӣ дастурхони идонаро бо 7 сину 7 чин оро доданд ва бо маҳорати хоса аз маҳсулоти маҳаллӣ ҳар гуна хӯришҳоро омода намуданд. роҳбарияти коллеҷ барои муайян намудани ғолибони бахши ороиши дастурхони наврӯзӣ дар якҷоягӣ бо ҳакамон аз дастурхони идона дидан карданд. онҳо ба маҳорату завқи донишҷӯён баҳои баланд доданд, зеро ҳар як гурӯҳ кӯшиш кардааст дастурхонро вобаста ба шароитҳои озмун омода созад. директори коллеҷ ва муовини раиси ноҳияи муъминобод донишҷӯёну омӯзгорон ва кулли мардуми тоҷикро бо наврӯзи дилафрӯз табрик гуфта аз таърихи ин ҷашни бостонӣ ёдовар шуданд. дар ҳолати тантанавӣ ба як қатор омӯзгорону донишҷӯён ҷиҳати иштироки фаъол дар озмуну олимпиадаҳо ва ҷашни наврӯз сипосномаҳои муассисаро супориданд. дар идомаи чорабинӣ донишҷӯён анъанаҳои наврӯзӣ аз ҷумла гулгардонӣ, хониши шеърҳо дар васъи баҳору наврӯз, саршӯёну бадиҳахониро пешниҳоди ҳозирон гардониданд. ворид шудани наврӯзу баҳор ва бобои деҳқон ба ҷашнгоҳ шодию сурури ҳозиронро афзуда наврӯзгоҳро боз ҳам дилработар кард. ман баҳорам, ман баҳори фасли солам, ман баҳори нозанинам, ман баҳори орзуям. омадам то ба ҷамоли худ атрофро мунаввар, ҳавои онро тозатар ва қабои онро гулгунтар намоям. дар ин чорабинӣ донишҷӯён сурудҳо дар васъи баҳору наврӯз ва суманакро дар сатҳи хеле баланд иҷро намуданд. тантанаҳои наврӯзӣ дар коллеҷи мазкур то бегоҳ идома ёфт ва донишҷӯёну омӯзгорон шодию хурсандӣ ба рақсу бозӣ карданд. дар муассисаи давлатии таълимии мактаби президентӣ барои хонандагони болоёқат дар ноҳияи кушониё низ чорабинии тантанавӣ зери унвони тоҷикистон ватани наврӯз аст доир гардид. нахуст роҳбари муассиса ба сухан баромада иброз дошт ки наврӯз дар кишвари мо бо шарофати истиқлолияти давлатӣ эҳё гардид, шукӯҳу шаҳомати тоза пайдо кард ва ба яке аз ҷашнҳои бузургу муқаддаси миллии мардуми тоҷик табдил ёфт. бо шукргузорӣ аз фазои солу субот ва ваҳдати сартосарӣ ва сиёсати хиратмандонау маорифпарварона ва ваҳдат офаронидани асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешшои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон имрӯз дар асоси иҷрои нақша чорабинии корҳои тарбиявӣ дар муассисаи давлатии таълимии мактаби президентӣ барои хонандагони болоёқат дар ноҳияи кушони вилояти қатлон чорабинии бошукӯҳи тантанавӣ бахшида ба ҷашни байналмилалии наврӯз зери унвони тоҷикистон ватани наврӯз аст ташкил ва баргузор гардида истодааст. албатта хотиррасон бояд кард ки таҷлиши ин ҷашни бошукӯҳ ки ин ҷашни ниёгон аст ва эҳёгари ин пешшои муаззами миллат аст. дар тӯли таърих тоҷикон тавонистанд ки ин ҷашни ниёгонро ҳифз намуда ва ба он арз гузошта ва то ба мо омада расонанд ва имрӯз моро мебояд ки аз ин ҷашни ниёгон бо сари пур ифтихор ва саодату хушбахтию хушрӯзӣ эҳтиром гузошта арз гузорем ва онро дар сатҳи баланд таҷлил намоем. дар ин чорабинии идона таълимгирандагони муассисаи мазкур бо пухтани таомҳои милливу бозиҳои хоси наврӯзӣ аз қабили чавгонбозӣ ва камоварӣ наврӯзи хуҷастапайро истиқбол гирифта бо ин васила таъби ҳозиринро болида гардониданд. дар ин рӯз як қатор хонандагоне ки дар мусобиқаҳои ноҳиявӣ, вилоятӣ, ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ иштирок карда сазовори ҷойҳои ифтихорӣ, медалу сертификатҳои байналмилалӣ ва ҷоизаи архимед гардида буданд, бо ифтихорнома ва сипоснома ва медалу тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ гаштанд.
дар интиҳо таълимгирандагони мактаби президентӣ бо хондани суруду таронаҳои дилнишин дар васфи наврӯзи аҷам ва пешниҳоди саҳнаҳои ҷолиб хотири ҳозиринро болида гардониданд. ساکنان جامعه شهرک نوآباد ناحیه رشت با شکرگزاری از صلح و وحدت جشن نوروز بین المللی را با شکوه و شهامت خاصه تجلیل نمودند. سپس رهبریت ناحیه ساکنان جامعه را به استقبال جشن نوروز عالم‌افروز شادباش گفته پیشرفت و کامیابی‌ها در ساحه‌های گوناگون خواجگی خلق ناحیه به دست آمده را نتیجه دستگیری دولت و حکومت جمهوری ارزیابی نمودند. در چهاره‌بینی نمایندگان جمعیت شهرک و دهات، تشکیلات و کارخانه‌ها، آموزگاران و خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی شهرک نوآباد اشتراک نمودند. در راهپیمایی سرودهای مردمی، رقص و بازی و دیگر آیین‌های نوروزی را در روحیه بلند ایدانه برگزار نمودند. باعث خوشنودی است که امروزها جشن‌های قدیمی نیاگانمان با تشبث و پیشنهادهای همه‌روزه اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان از نو احیا گشته ایستادند. در قطار دیگر ساکنان باننگ و آری تاجیکستان عزیز، ساکنان ناحیه رشت نیز نوروز بین المللی را با شکوه و شهامت جشن گرفته ایستادند. این باعث خرسندی و دستگیری ساکنان ناحیه رشت میباشد. در نمایش هنرهای خاص مردم محلی محصول دستان ایجادکاران مناطق گوناگون دیار پیشکش حاضرین گردانیده شد. نوروز عید اجدادان گذشته ما، آغاز روز ماه و سال نو، نشانه عالی و خوبی و پاکی، دوستی و همدلی و عید صفا و احیای طبیعت می باشد که به ما همچون میراث باقی مانده است. ارزش‌گذاری به این جشن ملی احترام به رسم و رسوم گذشته می باشد. تنتنه‌های جشن نوروز در حدود دیگر جماعت‌های دهاتی ناحیه رشت ادامه دارد. наврӯзи фархондаро омӯзгорон ва хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 14 ноҳияи шаҳри нав бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил намуданд. намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри нав ва дигар меҳмонон нахуст аз намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва хӯрокҳои миллӣ ки аз ҷониби омӯзгорон ва хонандагони муассисаи мазкур ба намоиш гузошта шуда буд тамошо намуда ба онҳо баҳои баланд доданд. намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ зимни табрикоти хеш қайд намуданд ки наврӯз фасли фараҳмандӣ, ибтидои бедоршавии табиат, рамзи ғолибияти равшанӣ бар торикӣ ва гармӣ ба сардиҳост. ин ҷашни аҷдодӣ нишонаи пайвандии инсон ба табиат мебошад. ин аст ки инсоният бо тамоми ҳастӣ омади зеботарин фасли сол баҳорро интизорӣ мекашанд. махсусан ин фасли зебо ва ҷашни хушиҳову хайру сахоро мардуми заҳматкаш бештар منتظر می‌شوند. در حقیقت خوانندگان و آموزگاران مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 14 جشن نوروز بین المللی را با صمیمیت خاصه و افتخار از فرهنگ بوی و قدیمه با رعایت تمام سنت‌هایش در سطح بلند فرهنگی استقبال گرفتند. با مقصد باز هم بالیدرویی مهمانان و خوانندگان مؤسسه برنامه‌های جالب و با صوت و نوای دلاشوب خویش بزم ایدانه را تراوت دیگر بخشیدند. тамошобинони азиз, ин буд барномаи иттилоотии навид ки мустақиман манзури шумо гардонидем. тансиятию хонаободии шумо орзуи ҳамешагии мост. хайр, то дидори оянда.